Шоҳам, ба назди шумо шоир Рӯдакӣ ташриф овардааст. Шоир Рӯдакӣ? Бале, шоҳам. Вазирам, кане гӯед дарояд? Ба чашм, шоҳам. Ассалому алайкум, шоҳам. Ва алайкум салом. Рӯдакӣ? Бифармоед, шоҳам. Мебинам ки хеле ҷавон ҳастӣ. Овозат сартосари мамлакатро фаро гирифтааст. Ташаккур, шоҳам. Шумо ҳам подшоҳам хеле ҷавон ҳастед. Шӯҳрату шони шумо тамоми оламро фаро гирифтааст, шоҳам. Баъзеҳо аз сину сол фақат риш зиёда мекунанд, баъзеҳо ақл, шоҳам. Шеъри эҷодкардаи имрӯзаатро бихон. Ба чашм. Бихандад лола бар саҳро, басони чеҳраи Лайло, бигирияд абр бар гардун, басони дидаи Маҷнун. Зи оби ҷӯй ҳар соат ҳаме бӯи гулоб ояд, дар ӯ шуст аст пиндорӣ нигори ман рухи гулгун. Гуворост, ки шеърҳоят бо забони модариамон садо медиҳад. Ту дар бораи шеърҳои шоир Ҷаъфар чӣ мегӯӣ? Онҳо ба ту мақбуланд? Ин ашъор носуфтаву дуруштанд, оддиву омиёнанд, лоиқи баҳсу мунозира нестанд, шоҳам. Ту забони модариятро дӯст намедорӣ ва барои дарки фасоҳати он оҷизӣ мекашӣ. Шеърро бояд бо забоне навишт, ки барои тамоми мардуми кишварамон фаҳмо бошад. Бигзор мардумони Мовароуннаҳру Хуросону Эронро ашъори бо забони модарӣ навиштаамон пайванд созад. Мо ҳеҷ гоҳ забони худро хор намекунем ва дар ин сурат қалби халқҳои кишварамонро тасхир хоҳем кард. Шоҳам, Рӯдакӣ метавонад дар қатори беҳтарин шоирони араб қарор дошта бошад ва ҳатто аз онҳо бартарӣ ҷӯяд. Ӯ соҳибқирони шоирист. Ба фармони ман диққат диҳед. Ман ба шоир Ҷаъфар 1000 динор тӯҳфа мекунам. Нерӯву қудрати кишвар дар ашъори шоир нест, шоҳам, балки дар дастнорас будани қалъаҳояш мебошад. Аммо чӯпони бесавод сарбоз шудан наметавонад. Шояд муҳтарам Салбини Мансури мо дар бораи шеъру шоирӣ чизе намедонад. Ман аз шеърам безору, аз шоирҳа. Фаҳмидани ин матлаб душвор нест. Охир барзагов гул набӯяд ва ошноии булбул наҷӯяд. Мо аз имрӯз то қиёмат душманем. Замони имрӯзи бадро барояд лаънат хоҳӣ хонд. Ҷони шоирро гирифтан саҳл аст, аммо ҳеҷ кас ҳокими ҳаёти ӯ шудан наметавонад. Гар саре ёбад ба олам кас ба неку шоирӣ, Рӯдакиро бар сари он Шоирон зебат сарӣ.